Ассалому алайкум, бинандаҳои шабакаи Шаҳнон. Салом мерасонем ба ҳар яки шумо. Мана, имрӯз мо кори имрӯзаи худро, коре ки дар Наврӯзи аҷам сар карда будем соли гузашта, имрӯз аллакай як сол шуд, ба ҳар яки он бинандаҳои худ албатта арзи сипос, ташаккури худро мерасонем, ки ҳар бор ҳамроҳи мо ҳастанд. Имрӯз низ як анъанаи зеборо, таоми миллии ҳадисаро, ки деги дарвешон мегӯянд, дар чорроҳи калон мемонанд, имрӯз дар чандин ҷойҳои деҳа мемонанд, имрӯз аввалин шуда оғоз кардем аз деҳаи Оҳалик. Имрӯз дар чойхона ҳастем, он лаҳзаҳои бисёр ҳам зеборо пешкаши шумо мекунем. Кани, рафтем. Ассалому алайкум, ассалому алайкум, аз шумо. توی عباس تو جوت دیسیم. فقط این دلیل میرم لیکن تو جوت اکو دیسیم. حتی سخن نکنید. ما دیده اخلی بدم اومدم. اینجا خوش. Худои меҳрубон кушоиши рӯшноӣ диҳад. Субҳаналлоҳ, ба ҳар дами ёр кун. Субҳаналлоҳ, кушоиши кор кун. Субҳаналлоҳ, ба иззати кун фаякун. Ҳар балою ҳар қазою ҳар бавою дафъ кун, Парвардигор. Ба изози номи Расул сози дуои мо ғарибон қабул. Аллоҳу акбар. Мана, имрӯз дар деҳаи Оҳалӣ ҳалиса кайсем. Мана, инҷа ҳамқишлоқҳо. Мана, инҷа гӯштуш 80 кило, мана ин дегба 65 кило барои деҳаи Оҳалӣ пешкаш мекунем. Мана, ин 12 соат гӯштуш меҷӯша, 3,5, 4 соат гандумиш меҷӯша. Мана, ҳамин хел тайёр мешавад, 2 соат дам метиҳем. Чӣ қадар ма меандозем? Ҳозир ин ба 30 кило мезанем, ба вай ба 15, 16 кило ва ишро мезанем. Пагоҳи чанд ба тайёр мешавад? 6-и саҳарӣ тайёр, Худо хоҳад, насиб бошад. Ҳамаи Наврӯзка табрик. Ҳамая ба омид Наврӯзи нав табрик мекунем. Ки чӣ ният доранд, ниятошон барасанд. Мана, барои ҳамин халқ ташкил кардем ҳамин корҳоя. Ассалому алайкум, ҳамдиҳо. Ассалому алайкум. Ман ин диг ба дав зада меҳнат кардам. Ана, бо димоқи чохӣ, бо вақти хушӣ ҳамҷа меҳнат кардем. Фақат Худо хоҳад, почои мо ҳадиса мекунам барои халқи Оҳалик. Барои халқи Оҳалик чӣ қадар кунед, кам аст. Омада ба ҳазур хӯрда, чах-чах карда, кайфу савоки гашта, димоқ чохӣ кунед. Сиҳат саломат бошед. Наврӯзиам муборак шавад. Илоҳо, Наврӯзӣ мул шавад, мул кадом. Мана, масалан, касалои аҳли ислом ба Худоим шафо диҳад. Ҳамин ба шарофати май Наврӯзӣ ҳамотон сиҳат саломат бошедон. Почон ба Худо диҳем, кучу қувват диҳад, касбу кораш ба почон ба баракат диҳад. Ана. Раҳмат. Раҳмони раҳим. Ман гуфтам, бале, гуфтам, давли шӯрӣ. آقای دو. خدا. Мана, бинандаҳои азиз, мо омадем ба Оҳалики Миёна барои имрӯза мардуми Оҳаликро табрик кардан, барои имрӯза рӯзи хурсандиро дучанд зебо кардан дар назди масҷиди деҳаи Оҳаликамон, дар назди чойхонаи дуюмин, ки имрӯз боз як деки дарвешонро, ки бо ном ҳадиса аст, имрӯз таоми миллиро ҳамроҳии мардон тайёр мекунанд ва пешкаши мардум мекунанд субҳи саҳар. Худо хоҳад, онро низ ҳамроҳи шумо пешкаш мекунем ва ҳозир бошад, дар ин ҷо низ аз онҳо як парча, як наворро пешкаши шумо мекунем. Кани, рафтем. Оҳалик Ситигон муборак шод. Повар ки повар? Салом алайкум, мана поварбон ҷастян. Маҳаллаи Сити гуфтагишан ҳаминҷа. Инҷа ба чӣ қадр гӯшт андохтаин? Ҳадиса чӣ хел кайсем? Инҷо моҳон чарбушка 130 кило бо дута дег буд. Акун ин гирифта 65 кило мешам. То ҳамон гӯшт пухтанша беста, баъд якро инҷо мекунем. Гӯшт ақо тит мешавад. Тит шудан акун гӯшт. Гӯшт ки тит шуд, акун чанд соат мешавад то гӯшт тит шудан. Баъди ҳамон гӯшт тит ки шуд, ярмаша мемонем. Ярма мекунем, як ду соат мекунем, як ним соат мекунем, 3 соат мекунем, то ярма ақо пухтанаш. Баъди вай ярма ки пухт, тайёр ки шуд, намакша пур мекунем. То соати 5 Тайёр. 2 соат, 3 соат дам мекунем. Боша маҳкамка мемонем, дам шуд. Соатҳои 5:30 шиба халқ мебиёд, халқ ба тақсим мекунем, тамом. Ин мана 130 кило ба чӣ қадар ярма меандозем? Наку мо ҳамин ба расход кардем ярма, аку се ба як танаку мо ҳамин як се ба 35 кило ярма гирифтем. 130 кило ба 35 кило ярма. Ҳар як дег бас 17,5 килоги ярма. Оси мамаз мазаш Бамаза шава, сергӯш шава. Агар се ба як кунем, ози мултар мегирифтем, 40 кило мегирифтем. Акун камерабан ёкада ҳамая табрик мекунем Наврӯз кардем. Ман табрик ҳамаи ҳамин халқу оҳалӣ кард. Самарқанд. Халқи Ӯзбекистонам. Бо Ту ҳамин дунёя. рӯзи Наврӯз. Рӯзи нав, рӯзи Наврӯз табрик мекунем. Мана имрӯз охиранги рӯзи зимистони мусулмонон. Агар рӯзи нав, баҳор, киштикорӣ деҳқонҳо сар мешавад. Деҳқонҳо табрик мекунем, халқу оҳалӣ ҳамааш табрик мекунем. Ҳама соғ саломат бошаю. Ин сол бо ҳамин рӯз барасонам. Наврӯз, ҳа? Раҳмат. Наврӯз инак аз қадим айём мондагӣ мероси бобо отаҳои мо, бобо модаро. Ба ҳамин Наврӯз ҳама мо фақат иди фирӯза биёрад. Наврӯз расид, ҳама мо сод хуррам бошем, ҳамвақт сод салом бошем. Умед ҳама мо Худои Худованд хонаобод обод шавад, сободӣ шавад. Ман чӣ ният ки ниятом расем, илоҳим ҳамвақт соду хурсанд бошему ҳамотон илоҳим ҳамвақт рӯзи назд вохӯрем. Раҳмат. Шеърша нагуфтед гапо чо? Ассалому алайкум, Ассалому Бунёд ака. алайкум. Мана имрӯз медонем, ки дар ин тарабхонаи зебоятон, худо хоҳад, имсол кушодашавӣ мешавад. Як деги дарвешонро дар мобайни кӯча мондем. Имрӯз ният карда дар ин чӣ қадара гӯшт рафт? Имрӯз мана 60 кило гӯшт андохтем. 60 кило. 60 кило ба ҳамин хел миёрушка андохта накун ки ҳамин чизам бамаза шавад. Агар ки сал гандуми зиёд шавад ё вай шавад агар хушхӯр намешавад. Хушхӯр намешавад. Барои сари миёрушка андозем, агар миёрушка тайёр мекунем. Мисол, 4 кило гӯшт ба 1 кило гандум положено. Мо она миқдори он ба. Ҳамин хел 4 кило гӯшт ба 1 кило гандум. Худо хоҳад, ин пагоҳӣ соатҳои чанд ба тайёр мешавад? Пагоҳи соати 7 пагоҳӣ саат тайёр мешуд. Пешкаши мардум мекунем. Пешпеши мардум ба пешкаш мекунем. Пешкаш мекунем. Анаку тамом мана мардума ки афши шумо фахр мекунанд, рӯзҳои хурсандия дар инҷо баргузор мекунанд. Ҳамаи анамо мардуми оҳалика, мардуми Самарқанда, мардуми Ӯзбекистона ва берун аз ватанамон дигар давлат будаги тамоми ҳамдиёрона мана имрӯзи Наврӯзи омада истода ки табрик мекунем. Наврӯз кати ҳамаи рӯи дунё будаги Ӯзбекистон одамош ё дигар давлат вай ҳамашон табрик мекунем. Илоҳим, чӣ ният ки бошад, ниятошон барасанд. Байрамоке табрик мекунем. Хуши хурсандӣ. Хуши хурсандӣ шавад ҳам вақт ин сол бо ҳамин рӯзо ба мона расонад. Раҳмат, раҳмат. Майли, укаҷон. Салом, бинандаҳои азизи мо. Ман имрӯз бори дигар салом мерасонем барои шумо. Имрӯз омадем ба яке аз чойхонаҳои калон, ки ба номи Зоҳидов ин чойхонаро ном ниҳоданд. Имрӯз, ки соли гузашта низ дар ин ҷо аз устоди азиз, аз устоди сухан, аз Зоҳидов суханҳои накӯю табрикотии наврӯзиро шунида будем, имрӯз мехоҳем низ аз иштирокчиёни ин таоми миллии ҳадиса, аз иштирокчиёни ин таоми деки дарвешон суханҳои накӯро шунавем. Халқи бутун Осиё, ҳама ҷо мана ҳамин рӯзро ҷашн бигиранд. Ин рӯз рӯзи фаромӯшнашаванда, 21-уми март, рӯзи аз нав пайдошавии солшумории мусулмонҳо. Бо ин рӯзи нек ҳамаи шуморо аз сидқи дил табрик мекунам. Мана шогирдам Ҳусейнҷон, раҳмат, шумо ба мана ташриф фармудидон ба ин деги дарвешони мо. Хушомадитон, нури дида, тоҷи сар. Ҳар қадамҳое ки монда омадед, мо қасаном мегӯем, раҳмат шумо мегӯем, хушомадитон ҳамотон. Мана инҷа повро мо устоз нав акай мо гуфтанд, ку бепир нарав, ки дар мебонӣ, ҳарчанд Искандари замонӣ гуфта. Кас намегӯем, раҳмат шумо, раҳмат. Саломат бошед, раҳмат. Бинандаҳои азизи мо, ҳар як шахсият, ҳар он калонсолон, кӯҳансолони мо, ки ҳақиқати худро доранд, медонанд, ки касе деки дарвешон мегӯянд, касе ҳадиса мегӯянд, касе мегӯянд дар 8 соат, касе дар 12 соат. Бояд ки мо ҳар яке онро сарҷамъ кунем ва ба як хулоса биёем, ки Алалхусус ки дар Наврӯзи оламафрӯз ин таоми аз ҳама болаззаттаринро, аз ҳама пурқувваттаринро тайёр мекунанд, ки он барои инсоният, ки баъд аз зимистон, баъд омадани баҳор, барои нафароне ки инсонияте ки қуввату пурқувватиаш суст мешавад, ин таоми яке аз он пурқувваткунанда иммунитет ва он органҳои одам ба қувват мебахшидагӣ, ҳамчун як офтоби дурахшон гӯем, хато намекунем, ин таоми миллиро тайёр мекунанд. Ва дар соли нав гӯем, дар Наврӯзи оламафрӯз, ҳамчун анъана тӯли чандин солҳо боз ки ин таоми миллӣ, ин деки дарвешонро тайёр мекунанд, низ аз ин ҷо, аз калонсолон, аз он повурҳои имрӯза чойхонаи Сарчашма ҳақиқати онҳоро, таърихи ин таомро низ мешунавем ва албатта пешкаши шумо мекунем. Монанди ҳар вақтаву ҳар рӯза бо шабакаи Шаҳнон бошед. Рафтем. Ассалому алайкум, равшанамакӣ. Ман имрӯз дар чойхонаи Сарчашма, ҳамчун анъана дар ин деҳаи калонтарин, боз як таоми миллиро, боз ин ҳадисаро тайёр мекунанд. Чӣ хел ин таърихаш омодагӣ, аз ин пеш дар киҷо чӣ хел чизҳо буд, гуфта метавонем? Инҷа чанд кило гӯшт шуд, баъд аз чанд сол ҷӯшидагиш дар кор? Инҷа ин дегон 120 кило, се дегба дар Чанд соат меҷӯшад? 8 соат. 8 соат меҷӯшад то гӯшти чудагиша. Ҳар киҷо ба ҳар хел, киҷо ба 8 соат, киҷо ба 9 соат, алова баландиш ба ниёт. Давление обу ҳаво бунёд. Баъд чӣ қадар ярма меандозем, чанд кило ба чанд кило? 3 ба 1, мисол 40 кило шумо ки 120 кило ба. Худо хоҳад, пагоҳи соатҳои 6, 5, 5 ба тайёр мешавад, пешкаши халқ мекунад. Ако ҳама ами тамоми дунё будагӣ ки моро мебинанд, Наврӯз хеле табрик мекунем. Ҳама ма мана соли омадагӣ, сол соли вай биёд, пур нур биёд. Илоҳим, ҳама сиҳат бошад, саломат бошад. Илоҳим, раҳмат. Табрик мекунад ё кармак я дагома. Таърихи таом аз калонсолон, аз китоби Авесто, аз тарафи хоразмиён пайдо шудагӣ. Авесто зардуштиё омадагӣ, мо ба расидагӣ. Ҳамин наврӯзи таом, милли таом гуфта ҷашн мегирем. Ҷашн мегирем. Ин таом барои истифодабарӣ, барои ишкам сер кардан, барои ба қувват шудан. Аз чӣ мегӯем, хунукиё баромада, витаминҳои бойкати пуртаъмин кардан халқа, барои ҳамин халқа тинҷӣ, хотирҷамӣ, барои бома чӣ мегӯем, ҳамаба бо ҳам пасту баландӣ, ҳама ба таъмин кардан шуда иштафода як хел ҳама ба тамом. Ин як кас баланд ба як кас паст бинада. Деги давришум мегӯм, лекин ина ин давраш аз пеш деги давришум мегӯм. Дарвешон чорраба мемондану. Деги даврешон гуфтаги маънош дарвешон, ин дарвешон, ин одамое ки одамое ҳаст ки аз қадим мондагӣ, лекин роҳгузарҳо. Якташи роҳгузар и мусофирон, барои ҳамин дариги дарвешон мегӯм. Мин ҳар якта қишлоқи оҳалик ба якум мо адреш накунем, агар ҳафта ҷо мемонд, ҳозир паст боло то оҳалики боло ҳафта ҷо мемонад. Инҷа то муқобили як кас нест, майда паст, бача калон нест, ҳар якта бача фарзанд оҳалики фарзандаш дуромада ҳамин таомат маззаша дида дуромада Тановул мекунад. Тановул карда гузошта мебуд. Ҳамин барои Наврӯз чӣ мегӯем? Наврӯз ҳамаи бачаҳо ба аҳли халқи оҳалик ба тинҷӣ, тотулӣ, соғ саломат бошанд ва пурфайз биёд соли Наврӯз, соли нав мегӯем. Ҳар якта одамизод, ҳамин халқи оҳалӣ шӯши кор баракат биёрад, деҳқоно ба барака, оилаҳо ба тинҷӣ, созишӣ, соғ саломат бошанд. Ҳамин тинҷӣ, ҷиноят нашавад, оҳалик ба соғ саломат бошанд. Раҳмат. Ҳамин даври ҷавонӣ медонам, ки ҳамин Наврӯзӣ ва соли нави мусулмонӣ меган, яки аслиш меган ин қадима, аз вайам пеша. Акун Авесто, Авесто болотара меган. Акун ин солшуморӣ, если астрономический гире агар, инам меган даъваи туғри мебиёд, ки ман ҳамин соле ки 21-уми март. Март, ин соли нав, ин аз нав баҳор омад, баҳори зиндагӣ аз нав сар мешавад, зиндагӣ аз нав сар мешавад. Чӣ мегӯянд, аку дар ҳамин нияти ҳама дар ҳаёт одамо мегӯянд, ҳарчи аз сарат гузашт, ҳамаша бубахш мегӯянд, зиндагириш бо хурсандӣ кун, бо шодигӣ кун. Соли нав, ҳамин соли нави мо ҳамин Наврӯзӣ. Наврӯз муборак, боз муборак, боз муборак, ҳамаото ма Наврӯз муборак. Ҷавоно, шод бошед. Ҷавонмарду хушхӯю хушханда бош, ҷавонмарду хушхӯю хушханда бош, гар банда бо ту, ту бо банда бош. Ҳамин дунё ҳама охири шавад. Раҳмат. Ин катали калон ҳамин. Hussein, ما دوام شدم بزنیم. من بگو سر سرچشمه اومده برای حضرت ما دیگه میگه میگه. Ассалому алайкум, меҳмонони азиз. Ман имрӯз дар гузари сари чашма омадед. Ман имрӯз ҳазратакам ман ҳамин Наврӯзӣ байрамомона ташкил кардам. Ҳазратака, шумо ба раҳмати калон, илоҳим сиҳат бошед, саломат бошед. Мара ҳамихел давраҳои наврӯзия шоду фирӯз бурорем, илоҳим. Шингатиҳои каге мисол меятакон ба расед. Соли Наврӯзӣ омода истода ба ҳар моҳо хонадономон тинҷӣ, осоиштагӣ тия, рӯзи фирӯзӣ биёра. Ҳазратака, мана мегзари сарчашма ба повури номдори деҳаи Омалик ҳастиям. Илоҳим дастаки ҳамин устози моҳон дарда набина. Барои халқ, барои меҳнати ҳамин одам якта қарсакҳои баланд. Якта шумо дуо кунед. Раҳмат, шод бобак қарсак. Раҳмат. Баҳор омад ба фирӯзӣ, бо он гулҳои наврӯзӣ, ба борони шабонрӯзӣ. Баҳори нав муборак бод. Аз омадани баҳор, аз зиндашавии табиат, албатта, боришотҳои бисёр ҳам зебо шуд. Худованди азиз ризқу насибаҳоро бо боришотҳо кард, ки гулгул шукуфон гаштанд, дарахтони бодому зардолу бо ғарқи гул шуданд. Имрӯз дар омадани ин Наврӯзи оламафрӯз ҳама ҷо пур аз гулҳои шукуфон ҳастанд. Дашту даманҳо, кӯҳсорҳо пур аз он сабзаҳои зебо, пур аз он гулҳои шукуфон ҳастанд. Имрӯз мо омадем ба номи худ мост дар чойхонаи Наврӯз. Имрӯз аҳли ин маҳалла, аҳли ин гузар низ ҳамҷоя шуда, таоми миллӣ деки дарвешонро якҷоя монданд. Таърихи деки дарвешонро гӯем, ки аз хурдсолӣ барои мо мегӯянд. Деки дарвешон аз он дарак медиҳад, ки дар чорраҳ мемонданд. Аз он чорраҳ хоҳ шоҳ, хоҳ гадо ки гузарад, аз он таоми миллӣ бояд ки танаввул кунад буд ва таърихи боқимондора аз инҳо мешунавем. Бо мо бошед. Рафтем. Ҳама сухандона ҳамиҷа ку. Раҳмат. Ассалому алайкум. Мана дар чойхонаи Наврӯз низ бо омадани Наврӯз, бо омадани фасли сол, арӯси сол, ин таоми миллиро яки дарвешон гӯем, ҳадиса гӯем, дар инҷо тайёр мекунанд. Инҷо чӣ қадара гӯшт рафт? Чӣ хеле сарҷамъ шудаем, чӣ хеле шуд, ки ҳамчун анъана тӯли чанд солҳо дар инҷо давом медиҳад, а? Албатта, албатта, ана ин гузари Наврӯзи мо, ки аз соли 1972 ин гузари мо барпо шудагӣ, ана ҳамин корҳои ташкили мо ташкил карда истодаем. Аз рӯзи 20-уми март шаб то 21-а тайёр карда, ина саҳарӣ кардӣ, ба ҳама аҳли гузар тақсим мекунем. Ин ҳамчун анъана шуда мондагӣ мо ва ин деги Дарвешонам мегем, Алисеям мегем, хел як анъана. Инҷо чанд кило гӯшт мондем имсол? Мана, имсол ҳар якта дегба 40 килогӣ, 40 килогӣ, ҳамин ба яраша 10 килогӣ, 12 килогӣ ярма. Ин ҳамин ҳадисаро савол метиҳанд, ки фақат аз гӯшти гов ё ки гӯсфанд тайёр мекунанд ё аз дигар ё ки паррандаҳоям тайёр карда мешавад? Лекин баъзе одамо аз паррандаам фаҳмидем, ки аз баъзеҳо аз гӯшти мурғ, аз гӯшти дигар паррандаам тайёр карда бамаза шудагӣ, лекин асосан аз гӯшти мана ҳамин гӯсфанд кати аралаш бо гав нағзтар мебурояд ва бамазатар ва хуб. Худо хоҳад, чанд соат меҷӯшад ин? Ин, худо хоҳад, чӣ қадар муддат ҷӯшад агар, ҳамон қадар таъму маззаи нағзтар мешавад. Мана, мисол, мо соати 5 ба уза ҷӯшидан сар кард, 5-и бегоҳ, қариб ки 12 соат ба ин тайёр мешавад. 5-и саҳарӣ агар вай кунем, 12, 13 соат ба ин тайёр шуда, анамин пешкаши халқ. Пешкаши халқ мекунем, ҳама бояд танаввул мекунад. Танаввул мекунад, худо хоҳад, насиб. Насиб. Тамоми мардум, ки аз рӯи дунё моро мебинанд бо шабакаи Шаҳнон, агар табрикоти нағзу нек бошад, агар пешкаши онҳо мекунем. Наврӯз шуду ҷумла ҷаҳон гашт муаттар аз бӯи хушу гулҳову раънову санавбар. Ман бо мана аз ин фурсат истифода бурда, ба ҳамаи аҳли Самарқанд, Ӯзбекистон, тамоми дунёро дар кор бошад, хеле ки Ҳусейнҷон гуфтанд, ки моё тамоми дунё тамошо мекунад, ҳамаро бо рӯзи мана ҳамин нав, рӯзи Наврӯз, рӯзи зиндашавии табиат табрик гуфта, ба ҳама сиҳатмандӣ, дар оилаашон тинҷӣ, саломатӣ. Ин соли нав, илоҳим, ба ҳамаи хонадони ҳама фақат хушиҳои нави зиндагиро биёрад. Фақат дар ҳама хонадонҳои ҳама хурсандӣ, тӯйҳо, рӯзҳои хурсандӣ бисёр шавад дар соли нав. Раҳмат. Марҳамат. Мана, Саъдуллобо, тариқи шабакаи Шаҳнон, ки номи деҳаи Оҳалик будааст, мо аз дурдонаҳои шоири анами деҳаи Оҳалик шунидем ва хостем ин сайтро номгузорӣ кунем. Аз ҳамин сайт истифода бурда, тамоми рӯи дунё ба ки ҳамватаномо мо ҳастанд, ҳамзабонҳое ҳастанд, ки моро мебинанд, анъанаҳои моро мебинанд, рӯзҳои хурсандиро мебинанд. Мана, имрӯз дида истоданд, ки дар ин Наврӯз, дар ин рӯзи хурсандӣ таоми миллиро тайёр мекунанд. Ана ҳам бинандаҳоро бо Наврӯз табрик мекунем. Аз фурсат истифода бурда, ман ҳамин тамоми аҳли деҳамонро, тамоми халқи Ӯзбекистонро бо ҳамин рӯзи иди Наврӯз ҳамаи ман ҳамин халқи Ӯзбекистонро табрик мегӯем. Ба онҳо умри дароз, чӣ ният ки бошанд, ниятошон соҳиби амал гарданд. Мана, барои ҳамин дар маҳалла бо ман ҳамин хел корое ки як ин чӣ мегӯянд, меваи эвай баҳорӣ. Таоми баҳорӣ. Ҳодисае ки ташкил карда истодаем, мана инро мана ана мана нагуфта тайёр мешавад. Саҳарӣ мана соатҳои 6-ба ба ҳамин халқимон ҳамин таомро пешкаш мекунем. Тази вайро ба пеши халқимон пешкаш менамоем да. Барои ҳамин ҳамаи ман ҳамин иштагиро бо рӯзи Наврӯз табрик, умри дароз, чӣ ният ки бошанд, ниятошон соҳиби амал гарданд. Раҳмат. Ҳамакатон хушомадатон, табрик мегӯям. Мана, бинандаҳои азиз, мо омадем ба нуқтаи охирин дар кӯҳистони шаҳри Самарқанд, дар кӯҳистони деҳаи Оҳалик, дар Оҳалики Боло, дар чойхонаи Саёҳат, ки дар ҳақиқат ҳамчу саёҳати чу биҳишт. Ин боғу ин роҳҳоро бинед, ин ҷойҳои зебо, ин табиати бисёр ҳам форам, ин боду ҳавои тозаро бинед, ки имрӯз ҳамроҳи анами ҷамоаи Шаҳнон омадаем. Аз ин боду ҳавои тоза бисёр ҳам сер шуда нафас мекашем. Имрӯз барои он лаҳзаҳои хурсандии ин маҳалларо низ, ин гузарро хостем пешкаши шумо кунем. Дар хотир дошта бошед, агар соли гузашта мо аз ана ҳамин деҳаи боло, аз ана ҳамин деҳаи хушманзари деҳаи Оҳалики азизамон сар карда будем, ки сал дар поёнтар чойхонаи дуюмини ин маҳалла ҳаст, аз он ҷо сар карда будем. Ҳозир бошад, бинандаҳои азиз, мо омадем ба чойхонаи Саёҳат. Он лаҳзаҳои бисёр ҳам зеборо, он тайёр кардани таомро, ки аллакай ҳар як ҳақиқати худро гуфтанд, ҳар як таърихи худро гуфтанд, ки то давраи Авесто рафта расид, онро низ аз ин ҷо мешунавем, табрикотҳои наврӯзии онҳоро мешунавем ва ба шумо пешкаш мекунем. Кане, бо мо бошед, рафтем. Ассалому алайкум, мардуми азиз, амакҷонҳо, мана падарҳо, мардон дар сари анамхел деки калон, ҳамчун мегӯянд, деки дарвешон сарҷамъ шуда. Албатта, он гӯшти ё гав ё гӯспандро сарҷамъ мекунанд, ҳамчун шӯрбо мепазанд. Таомро фаҳмидем. Бояд ки шумоям якта саломатонро ба бинандаҳо мерасонед. Баъд аз он чӣ хел тайёр мекунем, чанд килограмм гӯшт рафт, чанд килограмм ярма меандозем, чанд соат ба тайёр мешавад, мегӯем. Марҳамат. Rahmat шумо. Bizlar hozir mana bu yerga 32 kilo go'sht soldik. 2 kilo dumba soldik. Xudo xohlasa, bir 10 kilo yarma solamiz. Nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, erta soat 6 saharga taomimizni tayyorlaymiz. Marhamat qilingizlar, kelingizlar. Albatta. Xalqqa peshkаш qilamiz, a? Albatta. Endi bizni kuzatuvchilarni bugungi Hammalaringizga rahmat. Oqshom bilan, bugungi Navro'z bayrami bilan bitta chiroyli qilib tabriklab qo'yamiz. Barchangizga rahmat. Hammangizni Navro'z ayyomingizlar muborak bo'lsin. Faqat xursandchilik bo'lsin. Bu yil xursandchilikka yetib keladi. Rahmat. Avvalambor, assalomu alaykum, hamqishloqlar, hamyurtlar. Mana bugun bayram, Navro'z ayyomi. Mana Navro'z ayyomiga mana taraddud qilib, mana ko'ryapsizlar, mana qozonda hadisa pishiramiz. Endi bu ota bobolarimizdan kelib qolgan meros, qolgan meros. Bu har yil shunday pishiriladi. Mana endi va sizlarni mana kirib keladigan Navro'z bayrami muborak bo'lsin. Uylaringizga tinchlik, omonlik, sihat, salomatlik. Mana yanagi yilga yana mana shu kunlarga, mana shu xazon boshiga, mana yoki mana shu dasturxon boshiga Xudo taolo hammamizga yetkazsin. Rahmat sizlarga. Chapaklar. Nechami? Zo'r. Ин рӯзоям ғанимат, агар кияй ки нест, хурсандӣ башине. Rahmat, rahmat. Kunlarga insonni hammalari yetkazsin. Rahmat. Mana ҳамин рӯз, mana ҳамин олики болоба наврӯзӣ ҷо олиҷаноб рафтиян, mana ҳамин ҷумлаи олами ҳамин олики бология, ҷумлаи Ӯзбекистона ҳама табрик мекунем. Рӯзи наврӯзӣ ки чӣ ният гашта, ниятшо расад. Ҳамин бачаҳо хурсандӣ, саломатӣ, омин. Ҳамин сад фоиз раҳмат шумо. Наврӯз ҳама Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Мардон, ҳамқишлоқ, ҳамдеҳагон, мана имрӯз низ дар ин чойхонаи Марҳабо гуфтема, дар чойхонаи Марҳабо боз як деги дарвешон ҳадисаро тайёр карда истодаед. Наврӯзи омада истода муборак пеш аз ҳама. Раҳмат. Ҳозир мухтасар барои таоми миллии ҳадиса маълумот, баъд аз он анавон бинандаҳоро бо Наврӯз табрик мекунем. Раҳмат. Мана имрӯз ҳаққониям гузар аҳли иттифоқ мана ташкил карда, ана нишаста давом кайсем. Худо хоҳад, насиб бошад, пагоҳӣ тайёр мешуд. Марҳабат бетон, ана чою нон, таоми дуруст. Ана чӣ мегӯем? Табрик мекунем. Табрик мекунем. Раҳмат. Саломат бошед. Чӣ гӯ? Ассалому алайкум, ҳурматҳои азиз. Мана Наврӯз ба табрик мекунем. Омадто ки Наврӯзато муборак шава. Ҳама ба чи омад бахт биёранд. Чӣ мегӯ? Хонангоҳ ҳамаш ман ҳами чойхона будага ҳамаш бахт биёранд. Мондагиҳо ба мо саломатӣ, праздникҳои нағз гузаронанд, ҳамаш нағз шава. Наврӯзрӯзо муборак шава. Раҳмат.